Хаёла ку биродаро, соло замон безеб шидай, яке ай хурсандира, яке ай бекорира ҳар кор мекунад. Як занак будай, кам кам бозор мерафтай, мардакоро фрев мекудай. Як саҳар барвақт бозор медароя, якум клиента мардака меова, мардак маслиҳат мекунад, мардак тарафи мардак мега, ки 200 сомон метӣ, дега ҳавлии ма мебиёрам, як, ду, се, чор, 10-та тахта ҳисоб мекунӣ, 11-ша яним мекунӣ, медурӣ ровно соати 10-да. Хулоса, се одам ҳама хел 200 симишона мегирад. Вақти соата гап мезанӣ, як соата ҳар сеш мебиомаданд пушти ҳамун хона, ята 10 минут, 10-та кам 10-да, ята 15-та кам 10-да. Ҳар се мардако во мехӯранд, ҳайқ местанд, ждать мекунанд. Иш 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 мега, чӣ омадем? Мега, занак моро файро куда гуфта, ма аввал ма пешомадагӣ ма медорам. Хулоса, якум мардак тахтара ҳамита мекунад, ҳами биниро монда будурои. Ӯ занак шавҳар дошта, дар қафои забор як кор даст истодагӣ, мезана, бинӣ мепара. Айзогиша намедона чӣ, ҳами хуну халаф рехта мебара. Ё торикида мепурсанд, чӣ гап шид, биродар? Мега, хона ҳама хе бӯи атр ҷавоҳирот мекунад, роҳати дунё мекунӣ. Дуюмангиш гуфта, бе мебарам. Ҳами забор ҳами гӯш қати ҳамита медрои, ки мезана, гӯш мепара, хуна халаф фахаст берун мебурӯи. Амраш мепурсад, чӣ кор кард, чӣ кор кард? Мега, ҳама хе садои мусиқия, садои мусиқия дар дури хона кар меша, биродар, кар. Сеюмангиш мега, хе хона бӯи атри ҷавоҳирот кина, хорошо, садои мусиқӣ боша, тогда берез ки голи мекунам, медурам, кору бору мебинам, медурам. Ҳами голи мекунам, медурое, ки ау тараф кор мезанам, мардинаки ғалтак вора мера байни ҳавлӣ, мардак инахе медурои, ҳардаша меқапа. Мега, кисиёчаҳо ҳами бӯи духию бӯи овози мусиқӣ барои хатма кардани ма будаю.